салому дуруди бепоён ба кулли мухлисони барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ. Фирдавси Хурсанд топ хабарҳои варзиширо мегӯяд. оғоз мекунем. имсол бе муҳоббат дар бозори трансферӣ фаъолтарин дастаҳо Челси ва Барселона буданд. ҳар рӯз атрофи хариду фурӯшҳои дастаҳои мазкур хабарҳои нав нашр мешавад. Челси ҳоло ҳам ба қавле аз харидани футболбозони нав сер нашуд ва ин навбат боз дар хати ҳамла ба шикори футболбози дигар баромад. ӯ дари дастаи Барселонаро куфт то Пьер-Эмерик Абамянгро ба Лондон баргардонад. Ба иттилои инсайдери маъруф Фабрицио Романо, Челси аллакай бо намояндагони футболбози габонӣ дар иртибот буданд, вале ҳоло расман ба дастаи каталонӣ пешниҳоди харидорӣ накарданд. ӯ ҳамин зимистон аз Арсенал ба Барселона рафт ва дар 17 бозӣ иштирок кардааш 11 гол зад. аҷиб, Мемфис Депай дар даста боқӣ мемонад ва Барса нақшаи фурӯши Абамянгро мекашад. имрӯз Барселона ба шеваи анча зиёдтар муҳокима мешавад. фаъолии бошгоҳи каталонӣ дар хариду фурӯши равзанаи трансферӣ ҳаминак зарари худро ба ҷайби футболбозони пешини даста мерасонад. раҳбарияти бошгоҳ аз чанд футболбоз, махсусан Жерар Пике ва Серхио Бускетс дархост кардааст ки ба поён рафтани миқдори маошашон ки даста додан мехоҳад розӣ шаванд. Диаро Спорт навиштааст ки идоракунандаҳои бошгоҳ бо Жерар Пике дар як қаҳвахона нишаста масъалаи поён рафтани миқдори маоши чанде аз футболбозон, махсусан худи Пикеро муҳокима намуданд. онҳо мехоҳанд аз ин ҳисоб чанд футболбози дигарро харидорӣ намоянд. Барселона ба он хотир чунин қарор баровард ки бо маҳдудиятҳои роҳандозикардаи Ла Лига оид ба масъалаҳои трансферӣ халал ворид насозад. чокан зери чоҳ Жерар Пике ба он хотир ба рафтани Месси мубориза бурд ки ба миқдори маошаш зарар нарасад. акнун ними пулашро Барса мегирад, нисфи дигарашро Шакира. боз дар мавриди хариду фурӯши навбатии миёни Барселона ву Челси, раҳбарияти нави бошгоҳи англисӣ рафтани Сесар Аспиликуэтеро ба дастаи Барселона маҳкум кард. ба иттилои пойгоҳи хабарии The Times, футболбози мазкур ба наздикӣ наметавонад ба бошгоҳи каталонӣ гузариш намояд. гуфта мешавад ки Тедди Бойли, раҳбари нави дастаи Челси, дар як вохӯрии як ба як бо футболбоз тавонист ки ӯро мутмаъин намояд то дар даста боқӣ бимонад. Томас Тухел низ бар он назар аст ки дар хати ҳимоя маҳз бо лидерии Аспиликуэта метавонад ки муваффақ бошад. худи футболбоз ҳарчанд ба ин розигӣ дод, вале атрофиёнаш мегӯянд ӯ ҳоло ҳам умед дорад ки ба Барселона гузариш мекунад. хулас футболбози 32-сола ин мавсим ҳам шарафи дастаи Челсиро ҳимоя мекунад. бозори трансфер ин тобистон ҳамин қадар омехта шуд ки кадом саҳар Гвардиола аз хоб мехезад ки дар Барселона аст. Сеск Фабрегас аллакай озими Италия шуд ва тамринро бо дастаи наваш Комо аз чемпионати дуюмдараҷаи Италия оғоз кард. дар ин баробар дастаи Парма ки капитании онро собиқ дарвозабони дастаи Ювентус Ҷанлуиҷи Буфон бар зимма дорад, дар ин дивизион бозӣ мекунад. аз ин рӯ Буфон ба омадани як ситораи машҳури футбол ба ин дивизион изҳори хушнудӣ кард. ӯ гуфтааст ки ман бори дигар туро дар майдон дида хурсанд хоҳам шуд. хуш омадӣ ба Италия, чемпион. мебинем ки ту ба дарвозаи ман гол зада метавонӣ ё на, иброз намудааст Ҷанлуиҷи Буфон. буфон баъди 15 сол ба Мбаппе ҳам менависад: хуш омадӣ ба чемпионати ҳафтумдараҷаи Италия. Ҷанлуиҷи ояндаи дурахшон дорад. ҳамсинфош мурдан рафтанд, ӯ ҳоло ҳам футбол бозӣ дорад. гумонам ҳолландиҳо дар ба истилоҳ тағабозӣ ҳамто надоранд. Эрик Тен Хаг бо омаданаш ба Барселона ҳамчунин ба қавли одамони худашро ҳам аз пасаш меорад. ҳамон ҳайати овозадори чанд сол пеши Аякс ки дар мусобиқаи Лигаи чемпионҳо ҳамагонро моту мабҳут сохта буд, бо роҳбарии Тен Хаг ҳамакнун дар Манчестер ҷамъ карда мешаванд. баъди талошҳои зиёд баҳри ба дастёрии Френки де Йонг ки ҳоло ҳам номуваффақанд, боз гиребони футболбози дигар Ҳаким Зиешро қабиданд. ба иттилои журналисти маҷаллаи Франс Футбол Набил Ҷелид, Эрик Тен Хаг ба раҳбарияти бошгоҳи Манчестер пешниҳод намудааст ки Ҳаким Зиешро аз дастаи Челси харидорӣ намоянд. ҳамчунин қайд гардид ки бошгоҳи Манчестер мисле ки ба ин гузариш боварӣ надорад, чун ҷониби лондонӣ аз гузариши Зиеш ба МЮ бештар ба интиқоли Милан таваҷҷӯҳ доранд ки чанде пеш дастаи итолиёвӣ баҳри харидории футболбози мағрибӣ пешниҳоди худро карда буд. Эрик Тен Хаг мехоҳад ҳамон Аяксро ба Манчестер Юнайтед табдил диҳад. мегӯн Тен Хаг паноҳии агенти футболбозони пештарааш набошад.
дастаи Ювентус нав аз хоб хест. дастаи Турини мехоҳад то баста шудани равзанаи трансферии тобистона 3 футболбози навро харидорӣ кунад. чанде пеш вохӯрии сармураббӣ Массимилиано Алегри бо роҳбарони бошгоҳ барпо гардид ва онҳо нақшаи амалишавии чанд гузариши дигарро пеш аз пӯшида шудани равзанаи трансфер тасдиқ карданд. ба гуфтаи рӯзноманигор Ҷанлука Ди Мартсио, Ювентус то охири тобистон мехоҳад чанд ҳамлагар ва нимҳиматгари дигарро ба даста ҷалб намояд. Алегри ба раҳбарони Ювентус фаҳмонид ки ҳоло мақсади асосии ӯ мустаҳкам кардани канори чапи ҳамла аст. аз ин рӯ Ювентус кӯшиш мекунад ки нимҳиматгари Айнтрахт Филип Костичро харидорӣ намояд. тобистони имсол Вест Хэм низ кӯшиш кард ки сербии 29-соларо ба дастааш орад. бошгоҳи англисӣ ба Айнтрахт барои интиқоли нимҳиматгар 15.5 миллион евро пешниҳод карда буд ва ин пешниҳод аз ҷониби бошгоҳи олмонӣ рад карда шуд. аз ин рӯ барои қонеъ намудани хоҳиши Айнтрахт барои ҷудо шудан аз Костич Ювентус бояд маблағи калонтар пардохт намояд. илова бар ин Ювентус аллакай бо нимҳиматгари ПСЖ Леандро Паредес дар бораи шартҳои шартнома ба мувофиқа расиданд. акнун бошгоҳи итолиёвӣ бояд ба Парижҳо музокира кунад. ПСЖ мехоҳад барои аргентинӣ 15 миллион евро бигирад. ҳамчунин Ювентус хоҳиш дорад то Алваро Маратаро расман ба дастаи худ баргардонад, чун ин футболбоз тариқи иҷора дар ин даста бозӣ мекунад ки ӯ ба дастаи Атлетико Мадрид тааллуқ дорад. бо ин ҳайате ки Алегри даста сохтанӣ аст, Ювентус на танҳо Лигаи Чемпионҳо, балки Серия Аро бояд фаромӯш кунад. ба ҳамин тамом, то дидор, хайр.